мақомоти Тоҷикистон рӯйхати пуррасии гирандагони стипендияи президентиро нашр кард. дар рӯйхати мазкур ному насаби 400 хонандагону донишҷӯёни аз манотиқи гуногуни кишвар номбар шудааст. салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо бошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. бинобар иттилои дафтари матбуоти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши Тоҷикистон, дар солҳои таҳсили 2019-2020 400 нафар хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилотии умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касби кишвар соҳиби стипендияи президентии Тоҷикистон гардиданд. тавре манбаъ зикр намудааст, ки бо қарори ҳайати мушоварии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши Тоҷикистон ва пешниҳодҳои хулосаи комиссияи ҷумҳуриявӣ, озмуни стипендияи президентии кишвар барои соли таҳсилии 2019-2020 рӯйхати гирандагони стипендияи муайян гардиданд. тибқи рӯйхати мазкур 95 нафар аз вилояти Суғд, 26 нафар аз ВМКБ, 145 нафар аз вилояти Хатлон ва 45 нафар аз шаҳри Душанбе ва 89 нафари дигар аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ гирандагони стипендияи президентӣ шуданд. рӯйхати пурра барандагони стипендияи президентӣ дар соли хонишии 2019-2020 дар сомонаи расми кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш гардид. ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо бинандагони азиз чӣ фикр доред дар бораи ин стипендия? мана гум шуда буд, бо мана мегиранд 400 нафар, ҳоли зиёд мешавад, чунки хонандагон хеле